ислам, туро бо ғалабаи хеле дурахшон табрик мекунем. Гӯй ки ту баъди чунин баромад худро чӣ гуна ҳис мекунӣ? Ман чанд рӯз пеш ба шумо гуфта будам ки ҳамин гуна мешавад. Худро хуб ҳис мекунам. Бе ягон осеб. Ман шодам. фаҳмо ки ту ба худ боварӣ доштӣ, аммо ту имрӯз аз сабаби дер иваз шудани рақиб дар хиҷолат будӣ, ту хавотир будӣ ки ягон кор рух медиҳад. Рости гап не, чунки и аз ҳама лагери тамринӣ вазнӣ ва дароз буд. Ман кори хеле зиёдро ба анҷом расондам, чунки ман барои Бенил омода шудам. Ман медонам ки Бенил ҷангвари сахт бо малакаҳои хуб аст. Барои ҳамин, ман барои ин муҳориба сахт омода шудам. Ва вақте ки рақиб иваз шуд ва ба ман бобиро доданд, ман мефаҳмидам ки ин шахс барои ман тайёр нест. ӯ имрӯз туро бо ягон чиз ҳайрон карда тавонист, ё ин ки чизеро ки ту интизор будӣ ҳамон шуд. Ман намедонам. Бояд ӯро эҳтиром кунем. Ман шудам ки довар муҳорибаро манъ кард ва нагузошт ки ман ӯро пора-пора кунам. Лекин ҳамааш хуб аст. ӯ дирӯз каме гап зад. Ман шахсан ин чизро надидам, лекин ба ман гуфтанд ки ӯ як-ду сухани ноҷо гуфт. Ва ман намедонам. Ман ӯро эҳтиром мекунам, чунки ӯ инсони хуб бо дили калон аст. ӯ ин муҳорибаро дар 10 рӯз қабул кард. ӯ пул кор кардан мехост ва кор кард. Аз чеҳраи ӯ дида мешавад ки ӯ хурсанд аст. шумо баъди муҳориба каме суҳбат кардем. Гуфта метонӣ ки оиди чӣ гап задем? ӯ ба ман гуфт ки ту бақувватӣ. Ман гуфтам бахшиш, ман бояд барои унвон ҷангам. Ва ӯ гуфт ки меҷангӣ. баъди муҳориба ӯ гуфт ки ин корро такрор кардан мехоҳад. Дар оянда бо лагери пурра. Ман мефаҳмам ки ту чемпион шавӣ қарорро ту намебарорӣ. Лекин ту ба ӯ дуюм имконият дода метонӣ? Бале, агар ӯ 10 кас розона ва 10 ғалабаи пайдарҳам ба даст биёра, пас рафтем. Аммо ӯ аллакай дар рӯйхати ман ҳаст. Ман ба қафо назар кардан намехоҳам. мо медонем ки муҳориба барои камарбанд рӯзи 7 май мешавад ва мо медонем ки ту ин унвонро мехоҳӣ. Ту барои ҷангвари эҳтиётӣ шуда ба ҷои Гейҷи баромада метонӣ, агар ки масалан бо ӯ ягон кор рух диҳад. Барои чунин корҳо дигар ҷангварҳо ҳастанд, масалан Досанос ё Майкл Чендлер. Аммо бошум имконияти худро сазовор шудам. Ман 10 ғалабаи пайдарҳам дорам. Ман сазовори муҳорибаи унвониям ва 11 моҳи охир ман сахт тамрин кардам. Ман тайёрам ки худи ҳафтаи оянда баромад кунам. Аммо ман сазоворам ки бо шароитҳои хуб муҳорибаи унвонӣ гузаронам ва ман дар Абу-Даби ҷангидан мехоҳам. Чунки медонӣ, масалан ҳозир бисёри дӯстони ман ба ин ҷо ба Epix омада натавонистанд. Аз ҳамин сабаб барои унвон ман дар Абу-Даби ҷангидан мехоҳам, то ин ки ҳамаи дӯстони ман ба он ҷо омада тонанд ва маро дастгирӣ кунанд. охирон савол аз ман. Конор Макгрегор дирӯз гуфт ки шояд аз ҳамаи дигарон зиёдтар сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. Ту хавотир ҳастӣ ки ӯ пеш аз ту барои камарбанд ҷангидан метонад ё ту бо ӯ ҷангидан мехоҳӣ? Рости гап ман дар ёд надорам ки ӯ охирон маротиба киро зада буд. ӯ бояд баргардад, ягон касро занад ва баъд рафтем. Барои чӣ не? Ман ӯро ба осонӣ мезанам. муҳориба зидди Боби Грин аз муҳориба зидди Конор барои ман вазнинтар аст. барои ту сабр кардан душвор буд, вақте ки дигарон барои унвон меҷангиданд, а ту не. Не, ман медонам ки ҳозир ягон кас пеш аз ман барои унвон намеҷангад. Ҷастин барои унвон бо Оливера меҷангад ва баъд ман, чунки Дана ин чизро гуфт. Ту барои унвон меҷангӣ. ман имрӯз аз Дана ин чизро пурсидам ва ӯ гуфт ки ту беҳтарин менамоӣ. Тамом. ман ин чизро дирӯз гуфтам. На танҳо дирӯз, аллакай чанд рӯз пеш гуфтам ки ин шахс дар сатҳи ман нест. ман сатҳи худро нишон медиҳам. дар 11 моҳ ман 4 рақибро фавран шикаст додам ва ман сазоворам. ман оиди ана ҳамин пурсидан мехостам. оиди оне ки ту акнун рақибонро фавран шикаст медиҳӣ ва ин чиз туро ба сатҳи нав мебарорад. ба фикри ту, маҳз бо шарофати ҳамин кор онҳо ба ту муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. ман рӯз аз рӯз калон шуда истодам. малакаҳои греплинги худро хубтар карда истодам ва ҳар як муҳорибаи худро ман кӯшиш мекунам ки фавран ба анҷом расонам. барои ҳамин акнун ин чиз ба ман маъқул аст. вақте ки ту рақибро дар якум, дуюм раунд фавран шикаст медиҳӣ, ту ягон осеб намегирӣ, хаста намешавӣ. ба ман ин лаҳза маъқул аст. ман кӯшиш мекунам ки ҳамаи рақибони худро фавран шикаст диҳам.
ислам табрик, ин муҳорибаро ту дар вазни 72 килограмм гузарондӣ ва барои ман шавқовар аст. Агар ки ту чемпион шавӣ, камарбандро ҳимоя кунӣ, оё ту ба вазни нимёна барои дуюм камарбанд мебароӣ? Дар аввал ман бояд камарбанди вазни сабукро соҳиб шавам ва баъд мебинем. Чаро ки не? Ман фикр мекунам, ки дар оянда ман ин чизро дар назар мегирам. Албатта ки аввал ҳамаи чизро бо дастаам маслиҳат мекунем. Аммо бале, ба ман чунин визуфҳо маъқул аст. Ду камарбанд хуб садо медиҳад. Ислам, табрик. Маълум аст, ки муҳорибаи навбатӣ ту барои унвон мешавад ва агар ин гуна бошад, пас ту ё бо Ҷастин ё бо Чарлз вомехӯрӣ. Ба фикри ту, ин муҳориба чӣ гуна мегузарад ва ту ҳар яки онҳоро чӣ гуна мезанӣ? Ман фикр мекунам, ки ин муҳорибаи хеле хуб мешавад, чунки ҳар дуи онҳо ҷангвари сахтанд ва ҳозир Оливера зарбазании худро хеле хуб кардааст ва ӯ дар замин зидди Ҷастин бартарӣ дорад. Барои ҳамин ман фикр мекунам, ки онҳо каме дар стойка кор мекунанд ва баъд Чарлз ӯро меафтонад, пушти ӯро мегирад ва ӯро нафасгир мекунад. Тақрибан дар дуюм ё сеюм раунд. Ман чунин фикр дорам. Агар шумо вохӯрен, ту чӣ гуна Чарлзро мезанӣ? Медонӣ? Ман фикр мекунам, ки ин муҳорибаи беҳтарин мешавад, чунки ӯ дар гӯштинг, дар греплинг, дар зарбазанӣ хуб аст, аммо ман ӯро хаста мекунам. Ба ӯ фишор мекунам ва маҷбур мекунам, ки таслим шавад. Чунки ман медонам, ки ӯ тоқат кардан наметавонад. Вақте ки ба ӯ 3 ё 4 раунд фишор мекунанд. Вақте ки ӯро сахт мезананд, маҷбур мекунанд, ки кор кунад. Ва боз, масалан нафасгир кардан ва ӯ ин корро кардан наметавонад, ӯ таслим мешавад. Ва малакаҳои греплинги ман аз ӯ дида хубтар аст, чунки ман дар греплинг бо шахсони сахт, бақувват ва сатҳи олӣ аз тамоми ҷаҳон кор мекунам. Ба зали мо греплерҳои зиёд меоянд ва ба ман греплинг маъқул аст. Барои ҳамин ӯ наметавонад. ӯ дар замин кӯшиш мекунад, ки маро шикаст диҳад, аммо ин кор барои ӯ хеле душвор хоҳад шуд. Ташаккур бачаҳо. Ба наздикӣ ман камарбанди худро дар ин миз мегузорам ва суҳбат мекунем.